дар баъзе боғҳои ҳайвонот ва ё толорҳои зоологӣ гӯшаҳое мавҷуданд ки дар он ҷо ҷонварони бехавф барои инсон ҷой дода мешаванд. Одамон бошанд метавонанд ба чунин ҷойҳо ташриф оварда ҷонваронро ламс кунанд, бо онҳо бозӣ кунанд ва ё барояшон ғизое бидиҳанд. Салом бинандагони азиз, манзури шумост намоиши мо ва ҷонварон аз телевизиони Баҳористон. Барномаи имрӯзаи мо аз барномаҳои гузашта каме фарқкунанда аст, зеро дар барномаи имрӯза бароятон доир ба толорҳои зоологӣ маълумот хоҳем дод. биёед сараввал доир ба фарқияти боғҳои ҳайвонот ва толорҳои зоологӣ маълумот мегирем. марҳамат. аз қадимулайём диққати одамонро ҷонварони гуногун ба худ ҷалб менамуд. майли зиёд ба донистани тарзи зиндагии ҷонварон сабаби пайдоиши боғҳои ҳайвонот гардид. сараввал боғҳои ҳайвонот расман вуҷуд надоштанд. ҷонварони гуногуну аҷибро дар манзил ва ё боғҳои одамони сарватманд дидан имконпазир буд. сарватмандон бо чунин рафтор ҳам ҷонваронро аз наздик медиданду илҳом мегирифтанд, ҳам овозаи бойгарии худро ба дигар ҷойҳо паҳн мекарданд. баъдан боғҳои ҳайвоноти муқаррарӣ пайдо гаштанд. дар чунин боғҳои ҳайвонот одамон метавонистанд ҷонварони гуногунро назорат кунанду олимон имкон доштанд онҳоро омӯзанд. аммо дар бештари боғҳои ҳайвонот акс гирифтан, бозӣ кардан ва ё ғизо додан ба ҷонварони дар қафас буда манъ карда шуда буд. барои одамон гӯшае лозим буд ки дар он ҷо тавонанд бе мамнуият бо ҷонварон бозӣ кунанд. хоҳони чунин гӯшаҳо бештар кӯдакон буданд. ҳамин тариқ дар боғҳои ҳайвонот гӯшаҳое пайдо шуданд ки онҳоро ба истилоҳ гӯшаи робита бо ҷонварон меномиданд. чунин гӯшаҳо рӯзторӯз зиёд гардиданд ва дар тамоми ҷаҳон кушода шуданд. айни замон бошад толорҳои зоологӣ ва боғҳои ҳайвоноте ҳастанд ки мо пурра онҳоро ба истилоҳ иртиботӣ номида метавонем. дар чунин маконҳо ҷонварони бехавф барои инсон ҷой дода мешаванд ва одамон имкон доранд ҷонварони безарарро ламс кунанд, барояшон ғизо диҳанд, акс гиранд ва ҳатто бо онҳо бозӣ кунанд. толорҳои иртиботӣ бо ҷонварон аслан барои кӯдакон пешбинӣ шудаанд, зеро робита миёни ҷонварон ва кӯдак метавонад ҳисси табиатдӯстӣ ва ғамхорӣ нисбат ба ҷонварони бепаноҳро дар кӯдакон боло бардорад. аслан дар чунин толорҳои зоологӣ хукчаҳо, барачаҳо, заргӯшон, бузичаҳо, чӯҷаҳову паррандаҳои гуногун, сангпуштҳо, аспҳои понӣ, хорпуштҳо, рӯбоҳ ва дигар ҷонварони бехавфу зебову аҷиб нигоҳ дошта мешаванд. ба чунин гӯшаҳо бештар гурӯҳи кӯдакон аз боғчаҳои кӯдакона ва ё хонандагони синни хурди мактабӣ ташриф меоранд. онҳо аз омадан ба чунин ҷойҳо на танҳо таассуроти нек мебардоранд, балки маълумотҳои зиёди заруриро низ мегиранд. толорҳои зоологӣ бояд ба табиате ки ҷонварон умр ба сар мебаранд монанд бошад. масъулинро мебояд дар гӯшаҳои он ороишотҳои гуногуни декоративӣ, шохаҳои дарахтон, гулу гиёҳ овезанд ва деворҳоро мувофиқ ба тарзи ҷои зисти ҷонварон оро диҳанд. ин амал имкон медиҳад то ҷонварон худро хуб ҳис кунанду кӯдакон аз дидани чунин манзараҳо таассуроти нек бардоранд. ламс кардану бозӣ намудан бо ҷонварони гуногун ба кӯдакон ҳиссиёти фаромӯшнашавандаро мебахшад. аммо баъзе нафарон ба он ақидаанд ки толорҳои зоологии робитавӣ ба кӯдакон зарар оварда метавонанд. имкон дорад ки ҷонварон онҳоро бигазанд ва ё бемориҳои гуногуни сироятиро паҳн созанд. ҳамчунин пайваста ламс кардани ҷонварон аз ҷониби кӯдакон метавонад ҳайвонотро хашмолуд созад. аммо бояд қайд кард ки чунин толорҳои зоологӣ бо иҷозатномаи махсус сохта мешаванд. тамоми ҷонварони дар ин макон буда шиносномаи ветеринарӣ доранд, пайваста дар зери назорати мутахассисонанд ва комилан бехавф мебошанд. ҷонварони ин толорҳо ҳамаашон ба худ ном доранд ва зудромшаванда буда бо одамон унс мегиранд.
дар баробари сохта шудани боғҳои ҳайвонот дар онҳо гӯшаҳое мавҷуд буданд ки ҷонварони бехавф барои инсон ҷой дода мешуданд ва дар ин чунин гӯшаҳо инсонҳо метавонистанд ки бо ҷонварон бозӣ кунанд. Дар ҷумҳурии мо бошад танҳо як чунин макон мавҷуд аст ва айни замон мо дар ин толори зоологӣ қарор дорем. Айни замон дар назди ман яке аз кормандони ин толори зоологӣ Рухшона Ғафорова қарор доранд ки мо бо ишон бароятон доир ба толори зоологии Зверополис ва ҷонварони дар ин макон буда маълумот хоҳем дод. Салом алейкум Рухшона бону. Сипосгузор аз онем ки барои ҳамсӯҳбат гаштан бо мо розигии худро додед. Ташаккур барои шумо. Саломат бошед. Ман бори дуввум аст ки ба ин макон меоям. Ҳар дафъае ки ман меоям маро саги хело ҳам аҷибе пешвоз мегирад. Мегуфтед ки номи ин саг чист? Номи ин саг Моша. Ин хеле одама дӯст медорад. Ҳар як одамое ки мебиёяд ин пешвоз мегирад. Ҷонвари аҷиб ва хело ҳам зебост. Мегуфтед ки толори зоологии шумо аз дигар толорҳои зоологӣ ва ё боғҳои ҳайвонот бо кадом хусусияташ фарқ мекунад? Толори зоологӣ мо аз дигар толори зоологиҳо фарқ мекунад ки инҷа кӯдакҳои наврасон мебиёянд ва метавонанд ки қапанд, метавонанд ки сурат гиранд, метавонанд ки овқотиянд. Яъне дар чунин маконҳо бевосита кӯдакон наврасон метавонанд омада ҷонваронро аз наздик бубинанд ва бо онҳо бозӣ кунанд, онҳоро ламс кунанд, ба онҳо ғизо диҳанд. Ҳамин хел мегуфтед ки дар ин толори зоологӣ чанд намуди ҷонварон мавҷуданд? Дар толори мо 50 намуд 60 намуд ҳайвонот дорем. Ҳама ҳайвонотомон дастӣ, ино намегазанд. Воқеан ҷонвароне ки дар чунин толорҳо нигоҳубин мешаванд бехавф ва хело ҳам ҷолиб мебошанд. Чунин ҷонварон дар асл хело ҳам зирак ва чақонанд ва бо ин хусусиятҳои худ метавонанд инсонҳоро ба ҳайрат оваранд. доир ба чунин ҷонварон мо метавонем далелҳои аҷиби хело ҳам зиёдро пеш оварем. Маҳз аз ҳамин сабаб аз фурсати муносиб истифода бурда мо бахши доимии намоишамон далелҳои аҷибро манзури бинандагон мегардонем. Марҳамат, бо ҳам тамошо мекунем. Винни Пух қаҳрамони асосии яке аз филмҳои тасвирии машҳур мебошад. Номи он аз номи хирси дар боғи ҳайвоноти шаҳри Лондон ҷойгир буда Виннипег гирифта шудааст. Ин хирси зирак Виннипег бо писараке ки Кристофер Робин ном дошт унс гирифта буд. Падари Кристофер Ален Мин аз дӯстии онҳо илҳом гирифта китобҳои кӯдаконаро дар бораи Винни Пух эҷод намуд. Кенгуру дар шароити озод на танҳо дар Австралия, балки дар як қатор давлатҳои Аврупо ба монанди Англия ва Шотландия вомехӯрад. Гурӯҳи кенгуруҳо иборат аз 30 ва ё зиёда аз он дар ҷангали Рамбуе, ки 50 километр дуртар аз шаҳри Порис ҷойгир аст, зиндагӣ мекунанд. Тақрибан тамоми ин кенгуруҳо дар натиҷаи фирор намудани як ва ё якчанд ҷуфти онҳо аз боғҳои ҳайвонот ба озодӣ роҳ ёфтаанд. яке аз ҷонварони маъмулии толорҳои робита бо ҷонварон ин хорпуштон мебошанд. Чунин ҷонварон хусусияти аҷиб доранд. Онҳо аз мор наметарсанд ва заҳри мор барояшон таъсир намекунад. Ҳамчунин то 10 ҳафта бе обу ғизо зиндагӣ карда метавонанд. дар боғи ҳайвоноти шаҳри Орана, ки дар Зеландияи Нав ҷойгир аст, ҷонварон дар шароити табиӣ монанд ба озодӣ зиндагӣ мекунанд. Ин боғи ҳайвонот дар 80 гектар ҷойгир буда, ба он танҳо нафарони нотарс роҳ дода мешаванд. Чунки роҳбаландӣ дар ин боғ хело аҷиб аст. Тамоми тамошобинон дар нақлиёти бо панҷара пӯшонида шуда нишаста байни тӯдаи шерон раҳсипор мешаванд. агар одамон хоҳанд ки ба ҷонварони дар толорҳои зоологӣ буда ғизо диҳанд, онҳо набояд ғизоро аз хонаи худ оваранд. Дар толорҳои зоологӣ маконест ки дар он ҷо бастаи ғизоворӣ барои ҷонварон фурӯхта мешавад. Бо чунин амал ҷонварон аз бемориҳои гуногуне ки тариқи ғизо метавонанд авҷ гирад, эмин меёбанд.
дар соли 1970 ки шаҳри Порис муҳосира шуда буд, аҳолии ин шаҳр 5 моҳ беғизо монд ки дар натиҷа тақрибан тамоми ҷонварони боғи ҳайвоноти ин шаҳр аз ҷониби аҳолӣ ба ҳайси ғизо истифода гардид. дар асри 18 барои дохил шудан ба боғи ҳайвоноти шаҳри Лондон ва тамошо кардани ҳайвоноти он маблағи калон ва ё сагу гурбаро талаб мекарданд. барои ҷонварони дар толори зоологӣ буда низ рухсатӣ дода мешавад. баъзе толорҳои иртиботӣ бо ҷонварон муддати 1 моҳ дарвозаҳои худро мебанданд, то ҳайвоноти дар он буда истироҳат кунанд. дар охирҳои асри 19 дар давлатҳои Аврупо ва Амрикои Ҷанубӣ сохтмон ва диққати одамон ба боғҳои ҳайвонот авj гирифт. ба ҷуз ҷонварон дар ин замон, соҳибони боғҳои ҳайвонот дар қафасҳои махсус одамонро низ нигоҳ медоштанд. аслан ин одамонро дар қафасҳои ҳамдунаҳо ҷо менамуданд. бо гузашти айём шумораи чунин боғҳои ҳайвонот кам гардид, аммо то ба ҳол низ инсонҳоро дар қафаси боғи ҳайвонот вохӯрдан мумкин аст. аммо ҳоло ин одамон на маҷбурӣ, балки бо хоҳиши худ ва ё бо мақсади ба даст овардани фоида ба қафасҳо медароянд. паррандачаҳои хурд, муш, гурба, саг ва як қатор ҷонварони дигар дар табиат душманони якдигар ба шумор мераванд, аммо дар толорҳои зоологӣ онҳо якдигарро шикор намекунанд, балки якҷоя бозӣ мекунанд. дар солҳои 80 дар яке аз боғҳои ҳайвоноти сайёри Амрико фили хелодоное мушоҳида шуд ки то ба ҳол чунин фили ромшуда ва зирак мушоҳида нашудааст. лақаби ин фил ҷамбо буда, он қобилияти иҷро намудани якчанд фармонҳову амрҳоро дошт. маҳз ин фил сабаб гашт ки лақаби ҷамбо дар тамоми ҷаҳон паҳн гардад ва то ба ҳол нафарони зиёде ҳастанд ки гурба ва саги худро ҷамбо номгузорӣ менамоянд. баъзе одамон ба он ақидаанд ки маҳз чунин толорҳои зоологӣ метавонанд ки барои кӯдакон наврасон хатарнок бошанд, зеро ҷонварон метавонанд ки онҳоро бигазанд ва ё ин ки ягон намуди бемориҳоеро паҳнсозанд. мегуфтед ки ин ақида то кадом андоза дуруст аст? якумаш ки ин ҳамаи ҳайвонои мо ҳамаш дастиянд, ҳамаш шиносномаҳои ветеринарӣ доранд. дуюмаш ман пештар гуфтам ки ино ҳамаш дастӣ, ино ягон бор ягон каса нагазиданд ва зарар намерасонанд. яъне аз ин ҷо маълум мегардад ки дар баробари оне ки ҷонварон наметавонанд ба одамонро газанд, яъне ба онҳо зарар расонанд, инчунин онҳо дорои шиносномаи ветеринарӣ мебошанд ки яъне онҳо наметавонанд бемориҳоеро ба кӯдакон паҳн намоянд. ҳамин тавр мегуфтед ки ҷонвароне ки дар ин ҷо мавҷуд ҳастанд чӣ гуна нигоҳбин мегардад? ба онҳо шумо кадом намуди ғизоҳоро медиҳед? дар асл ҳайвонои мо мевагиву сабзавотиҳоро дӯст медоранд ва истеъмол мекунанд. мегуфтед ки ҷонвароне ки дар ин макон арзи ҳастӣ доранд, шумо онҳоро нигоҳбин мекунед, аз куҷо дастрас намудед? асосан ҳайвонои тропикиро аз Европа дастрас менамоем, аз Аврупо. мондагии масъале сагчакумоно, енот, мана иноя ҳамаша аз Россия ва Таиланд дастрас менамоем. беҳтарин. воқеан ҳам хело ҳам ҷонварони аҷиб ҳастанд. албатта барои кӯдакону наврасон дидани чунин ҷонварон хело ҳам аҷиб аст. мегуфтед ки аз ҳама бештар диққати кӯдакону наврасонро кадом ҷонварон ба худ ҷалб месозанд? маймунчаи Антон, боз Мария дорем. кӯдакои мо ҳайвонои оли дидагӣ нестанд. яъне маҳз диққати кӯдакону наврасонро чунин ҷонварон, хусусан ҷонварони тропикӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон кам ҳастанд, диққати кӯдаконро ба худ ҷалб месозанд. ҳамин тавр дар толори мо ҳайвонои бисёр зиёданд, метавонем ба чашми худ рафта бинем.
Ман мехостам ки суҳбатро ба забони урусӣ давом диҳам. Это у нас австралийский какаду. Они он сейчас маленький, ему всего 5 месяцев. Они где-то через год уже начнут разговаривать у нас. Они становятся красивыми. Это у нас самец. Это у нас чернобурая лиса. Это очень редкий вид чернобурых лис. Обитает в основном в Европе. Давайте пройдем к другим животным, я вам покажу все подробно. Давайте. Это у нас Мария, зеленая макака, проще говоря, это мартышка. Они обитают в Африке, в Пыльном Африке. Они кушают в основном ягоды, фрукты и насекомых разных видов. Не воле они живут до 15 лет, а на воле они живут от 8 до 10 лет. Они абсолютно ручные, можно их потрогать, покормить. Они очень любят обниматься. Это у нас каота, проще говоря, на сухо. Они обитают в странах Южной Америки. Это Колумбия в основном. Они любят насекомых, также они кушают мясо, яйцо кушают, любят. И также они тем, чем мы сами питаемся. Это бананы, фрукты, овощи. Ну, десерты для них получается, естественно, насекомые разные. Дети могут любоваться вот нашими вот этими зверюшками. Вот эти все наши красивые, пушистые наши друзья. Можете их потрогать, поэтому, дорогие детишки, а также их родители, мы вас всех приглашаем в наш дружный, вот такой любимый наш Зверополис зоопарк контактный. Вы можете приходить с своими детишками, родители, играться, время приятно провести, также выучить своих детей, приучить своих детей к разным животным, так как мы не все можем позволить дома домашних животных содержать, поэтому вас приглашаем, друзья. Приходите, мы вас ждем. Ташаккури зиёд Рухшонабону барои чунин роҳбаравии хело ҳам хуб ва барои шиносоӣ намудани мо ба чунин ҷонварони аҷиб ва ҳайратовар. Бале бинандагони азиз, мо низ аз шумо хоҳиш мекунем ки ба толорҳои зоологӣ ба боғҳои ҳайвонот ҳозир шавед, зеро олимон ба он ақидаанд ки ташриф овардан ба толорҳои зоологӣ метавонад ҳисси табиатдӯстии кӯдакону наврасонро боло бардорад. Маздари нуқта барномаи имрӯзаи мо анҷом ёбад. Хайр, то барномаҳои оянда.